салом дӯстон, ҳамлагари фаронсавӣ Карим Бензема эҳтимолан ба зудӣ бо собиқ ҳамдастааш Криштиану Роналду дар Ал-Наср якҷо мешавад. Имрӯз ин мавзӯи асосии баҳси мо мегардад ва ҳама ҷузъиёти гузоришро ба шумо мерасонему сабабашро якҷо мебинем. Биёед ба хотири пешрафти канали мо лайки худро дареғ надоред. Канали Футбародарон баҳри мухлисонаш ҳамеша талош мекунад то мавзӯъҳои ҷолибро пешниҳод кунад. Ба ҳамин хотир обуна шуданро фаромӯш насозед. дӯстон, паго рӯзи 1 феврал ду дастае ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. Тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебароянд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои калон ба онҳо дода истодаанд. Шумо низ метавонед аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамааш охирҳои моҳи декабр оғоз шуда буд. Баъди нокомӣ аз дастаи Ал-Наср бо ҳисоби 5-2 Бензема инстаграми худро пок сохт. Шояд аз хейти мухлисон хаста шуда буд. Баъдан бошад тамоман аз чашми мардум ва ҳатто роҳбарияти Ал-Иттиҳод дур гашт. Бензема бояд ҳамроҳи даста рӯзи 11 январ дар майдони тамринӣ ҳозир мешуд, вале ӯ ин корро накард. Ба ҳамин хотир сармураббии даста Марсело Галардо ба хулосае омад ки ӯро аз тамринҳои даставӣ берун кунаду дар Дубай барои омодагиҳо ба идомаи мавсим даъват накунад. худи Бензема сабаби наомаданашро дар мушкилие ҳангоми таътилаш хонд ва ҳамон лаҳза буд ки нофаҳмоӣ байни Карим ва даста оғоз шуд. Он вақт рӯзноманигорон бори аввал аз тарки Арабистон кардани Бензема хабарҳо бароварданд. Шахсияти машҳур Фабрицио Романо навишт ки агенти футболбоз бо роҳбарияти Ал-Иттиҳод барои ояндаи Бензема вохӯрӣ кардааст. худи Бензема мехост ба Аврупо ё пурра ё ҳамчун иҷора баргардад. Дар расонаҳо оиди бозгашти ӯ ба Реал ва Лион ҳамеша менавиштанду диққати Челсиро ҳам илова мекарданд. Сомонаи Спорт ES он вақт навишт ки сармураббии Реал Карло Анчелоти гӯё аз президент Перес талаб карда бошад ки ҳамлагар Бенземаро ба ҳайат баргардонад, аммо баъдан худи Анчелоти дар суҳбате дурӯғ будани ин гуфтаҳоро тасдиқ кард. Дар Челси ҳам Каримро касе интизор набудааст, зеро даста ба ҷалби бозингарони ҷавони бомаҳорат талош дорад, ана ветеранҳоро харидан намехоҳанд. аз ҳама бештар барои баргардонидани Бензема дастаи Лион талош мекард. соҳибмулкони Лион такя ба муносибати хуби гурӯҳи Eagles, идоракунандаҳои даста ва бошгоҳҳои арабиро мекарданд, вале мушкилӣ бо маоши футболбоз пеш омад. Лион қариб 10 маротиба камтар аз маоши феълии Бензема пешниҳод кард ки ҷавоби рад аз ҷониби Карим гирифт. ба ҷози ин бозгашти ӯро ба Аврупо худи дастааш ҳам намехоҳад. онҳо тамоман намехоҳанд то дастаҳои аврупоӣ оиди Карим гуфтушунид кунанд. вариант дастаи дигар аз Арабистони Саудӣ буд. ҳамин хел он вариант ҳам Ал-Наср гашт. Ал-Иттиҳод ва Ал-Наср як соҳибмулк доранд, яъне як ширкат ҳардуро сармоягузорӣ мекунад ва фарқ надорад ки дар кадоме аз дастаҳо Бензема бозӣ мекунад. асос ӯ дар чемпионат боқӣ монад. рафтани ӯ зарари калони молиявӣ меорад. ҳар футболбози ҷалбшуда барояшон муҳим аст ва барои ҳаминам эҳтиёткорона рафтор мекунанд. Бензема шикоят доштааст ки Ал-Иттиҳод ба ҷуз Канте дигар харидҳои калон карда натавонистааст. ӯро гӯш кардаанд ва ба назар гапу чапи интиқолаш ба Ал-Наср пайдо шудааст. Ал-Наср ҳайати пурратар дорад. ба ҷуз Роналду онҷо Мане, Талиска ва дигар футболбозони номдор бозӣ мекунанд. Мондо Депортива хабар медиҳад ки Бензема ба гузариш ба дастаи дигари Ар-Риёз омодагӣ мебинад. охир дар шаҳри Риёз танҳо дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Шабоб ҳастанд. ин маънои онро дорад ки мо мухлисон ба наздикӣ пайвастшавии дубораи Роналдуро бо Бензема шоҳид хоҳем шуд. хатари калон ба дастаҳои қораи Осиё. ба ҳамин навори мо ба анҷоми худ мерасад, вале шумо дар комментария қайд кунед ки ин гузариши Бензема то куҷо оқилона мешавад. магар бозгашт ба Аврупо хубтар набуд? ҳатман фикратонро нависед, зеро фаҳмиданаш ба мо ҷолиб аст. хайр дӯстон.